Савол, салом алейкум. Дар тамоми проблемаҳои зиндагӣ фақат мардако гунаҳгоранд? Албатта ки не. Зиндагӣ аз зиндагии оилавӣ оила аз ду нафар иборат аст: мард ва зан. Ва албатта ки проблемаҳои рӯзгор ин натиҷаи муносибатҳои ин ду нафаранд, натиҷаи осебҳои кӯдакии ин ду нафаранд. Бале мардҳо ҳам метавонанд хато кунанд, яъне ки сабаби нооромӣ дар оила шаванд. Бале занҳо ҳам ҳамчунин метавонанд сабаби нооромии оила бошанд, сабаби якдигар нофаҳмӣ дар оила бошанд. Барои ҳамин яъне хатогӣ ин ҷинсият надорад, ки ин мард аст ё ин ки зан аст. Муҳим чӣ хел аз ин хатогӣ баромадан аст. Яъне ки худ якдигарро гунаҳгор накардану, яъне як муносибати солим сохтан, суҳбат кардан, масъалаҳои зиндагиро бо оромӣ, бо суҳбат ҳал кардан. Чунки дар ин оила фақат танҳо зану шавҳар нест, дар ин оила фарзандон низ ба воя расида истоданд, ки ҳар як ҷангу ҷанҷоли падару модар ба рӯи рӯҳи равони фарзандон таъсири хеле калони худашро мегузорад. Ин чӣ хел таъсир аст? Аз падару модар вобастагӣ дорад. Яъне мо таъсири манфӣ мерасонем бо ҷангу ҷанҷолҳову бо таъну маломати якдигар, ё ин ки мо меҳру муҳаббат нишон медиҳем ва фарзандони мо дар як муҳити пур аз ишқу муҳаббат ба воя мерасанд. хуб, барои ҳамин не албатта ки ин натиҷаи кори ду нафар аст. Муҳим шишта суҳбат кардан ва ҳалли ин масъала аст. Шумо чӣ фикр доред дар ин бора? Дар зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. Ва барои занҳое ки мехоҳанд муносибати хуб созанд ва сабаби оромии хона бошанд, ман дар клубам хеле чуқур психологияи мардоро меомӯзам ба занҳо, ки дар он ҷо ёд мегиранд чӣ гуна муносибати солим сохтан, чӣ гуна бо марди дӯст дошта, бо ҳамсар, бо шавҳар муомила кардан. Барои ҳамин агар мехоҳед бештар бидонед, дар зери ин видео плюс монед, ва ҳамаи маълумотро мефиристам.